салому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз. Ман ҳастам Ҳамроз Назиров. Ба канали ман Ҳамроз ТВ хуш омадед. Касоне ки ба канал обуна нашуданд ва канал обуна шуданд ва пахш кардани зангулачаро фаромӯш насозед. Ман дар якҷоягӣ имрӯз бо шумо мехоҳам чӯҷае ки бо нуқс ба дунё омадааст, яъне ки гашта наметавонад, онро яъне ки бо якҷоягӣ табобат кунем. Табобат кардани чӯҷа хеле осон аст. Яъне чӯҷаро мегирем, баъдан бо ришта ба як пояш мебандем. Як пояшро мебандем, бисёр сахт намебандем, то ки чӯҷа озор наёбад. Яъне ки бо чунин тарз оҳиста мебандем. яъне ки тавре ки мебинед шумо, мо аз айни ҳол баста истодаем. ин чӯҷаи сасарка мебошад. Ҳамагӣ 2-3 рӯза шудааст. инҳо дар натиҷае ки обу ҳаво иқлим ки мо вайрон ки ҳастанд, чӯҷаҳо яъне ки бо нуқс ба дунё омадааст. акнун бо як тарафи риштаро боз ба пои дигараш мебандем ва камтарак ҳарду пойҳоро мекашем, то ки байни пойҳо ҷавз шавад. яъне ки чӯҷа худро рост истода тавонад. бо ин чунин тарз масалан чӯҷаро вақте ки мебандем, ҳамагӣ 2-3 рӯз меистад. баъдан мебинем ки чӯҷа яъне ки худ роҳгардон мешавад. ин душвор нест. яъне ки дар мо бошад бисёри хел чӯҷаҳо яъне ки мемуранд, барое ки мо нигоҳ карда наметавонем, мегӯем ки ин намешавад гашта, яъне ки инро табобат кардан мумкин аст. акнун мебинед чӣ тавре ки мебинед, чӯҷа аллакай хело рост шудааст. ин осон аст. яъне ки чӯҷа ба гаштани чӯҷа аз айни ҳол банд ришта халал намерасонад. зиёдтии масалан боқимондаи риштаҳоро бошад, бо қайчи бурида мепартоем. ба мо яъне ки зиёдтӣ ба боқимондаи ришта аллакай ба мо лозим нест. яъне ки мо бо камтараки дигар мекашем, барои он ки чӯҷа ҳолиам пурра рост нашудааст. барои рост шуданаш бо камтараки дигар онро кашидан, бастан он лозим аст. бисёр сахт яъне ки намебандем. то ман гуфта будам ба шумо ки то чӯҷа озор наёбад. ман акнун чӣ тавре ки бастем, ҳозир боқимондаи риштаро бошад мебурем. қайчиро мегирем ва мебурем. ин пояш ҳам зиёд боқимондаи риштаро аз ин пояш ҳам мебурем. ин ҳамагӣ банди мо ҳамагӣ 2-3 рӯз меистад. яъне ки баъд аз 2-3 рӯз чӯҷаҳо аллакай бандро мегирем, ки чӯҷа озодона роҳ мегардад, яъне ки бе ягон душворӣ. чӣ тавре ки мегӯям ба кӯдакҳое ки ба дунё меоянд, ба пойҳое ки доранд, ба онҳо шина мемонанд. ин ҳам ба мисоли ҳамин шина ҳаст, ки барои гаштани ҳамин чӯҷа ёрдам мекунад. боқӣ худоҳофиз.